Ленин асосгузори революционери бунёдгузори Иттиҳоди Шӯравӣ соли 1917 революсияи вай ташкил кард. Россияи подшоҳиро аз тахт ронд ва худаш большевикҳоро ҷамъ карду давлати шӯравиро бунёд кард. 22 апрел рӯзи вай зодирӯзи Владимир Ильич Ленин. Мо пештар китобҳои мехондем, шеърҳои мӯл медонист дар бораи Ленин. Ӯ асосгузори революция ташкил карда ки Дар бораи Ленин чӣ медонед? Ленин кӣ буд? Ленин асосгузори Иттиҳоди Шӯравӣ барои масалан пешрафтани ҳамон Иттиҳоди Шӯравӣ бисёр машаққатҳо кардааст ва барои озодии ҳамон халқи тоҷик, на балки халқи тоҷик, балки дигар миллатҳо низ сигузори худашро кӯш кардагӣ. ҳамон Ленин буд ки мо ҳамин хел рӯзҳои вай ба чӣ шудем, муваффақ шудем. доим хонед боз хонед мегуфтанд. вадоҳии миллат буданд дар вақти худи худашон ва чӣ гӯям асосгузори ҳамин иттифоқи шӯравӣ ҳам гуфта метавонем. Владимир Ильич Ленин дар шаҳри Ульяновск таваллуд кардагӣ. Соли 1917 шӯро кардагӣ давлати Россия. Соли қаҳрамонӣ вай шудагӣ давлати Россия ҳамунчун давлати СССР буродагӣ. СССР ташкил кардагӣ. ҳамун СССР